ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷи. дӯстони азиз, дар имрӯз навор бошад 12 та мошинҳои арзон омода кардагем пешкаш мекунем. мошинҳои боркаш ҳам ҳастанд, мошинҳои советски ҳар хела дӯстон. видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорем бародаро ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем дӯстон. агар шумо хеле мошини фурӯшӣ ё ки хона замин квартира дорен, дар имо ва дар васитаи мо рӯй кунем бародаро, мо пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 153 сомон дӯстон. видеонавори моро хоҳиш мекунам ки подлиса кунед дӯстон. мошин наворо сар мегирем рафтем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. ваз 21099 дӯстони азиз, соли барои 14004 судишвариш бензини холияй, объем мотор 1.5 литра, коробка передач механикай, состояние мошин беҳтарин бадо, балонош қариб нав, ходовой дорад, як сола ҳуҷҷат кардаги тайёра, центра замока, тонировкаш пӯчидагай, мошин задаги пӯстаги надорад, как надай. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад бародаро, дар пеши корвона гуфтага, дар пеши гулбута. кадоми харидора бин мошин ай пеш бинен. хоҳиш кардага ки бо телефон ҳархи савол накунанд, кадоми харидори конкретна ҳавай. нархаш 18000 сомона бародаро, бо курси имрӯза гирем 117000 рубл мешавад. кадоми харидора бо арзон мекунем гуфтага, марҳамат. деюм мошини фурӯшӣ. ваз 2115 дӯстони азиз, соли барои 14003, судишвариш газ бензинаш кор мекунад, объем моторш 1.5 инжектор дӯстон, коробка передач механикай, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин задаги пӯшидаги надорад, ай учёт бурвардаги ҳуҷҷат дорад, 4 та балои нав дорад, мошин как надай ҳамаҷо 100%. мошин қарор дорад дар ноҳияи калхозобод дӯстон. нархаш 12000 сомона, бо курси имрӯза гирем 78000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтагай арзон мекунем, муомилаи хуб дорад, бисёр арзон мекунанд. зарур мондагӣ гуфтагай рақамашон дар рӯи экранашон бардорен. агар шумо харидор бошен, рафта мошина бинен ва савдо кунен, мо наворуна давом медиҳем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо ҳастад дӯстон, гурзавои уазикай, соли барои 1990, судишвариш бензинай, объем моторш 24 ҳамихи маълумот, коробка передач механикай, состояние мошин хубай дӯстон. мошин дар ҳолати техникӣ қарор дорад, задаги пӯшидаги надорад, 8 та балои нав дорад, балонои запаскаи навам дорад, мошин как надай. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳда дӯстон. нархаш 20000 сомона, бо курси имрӯза гирем 130000 рубл мешавад. кадоми харидори конкретна мошин арзон карда мешавад, савдои хуб дорад. рақамошон дар рӯи экранашон бародаро, имо ҳам дорад. агар шумо харидор бошен, метавонед дигар маълумотша гирен, марҳамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. ваз 2112 дӯстони азиз, соли барои 2005, судишвариш газ бензинаш кор мекунад, объем моторш 1.6 литри простоя, коробка передачаш механикай, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародарон. дигар маълумотша бо телефон. мошин дар шаҳри турсунзода дӯстон, дар регар қарор дорад. нархаш 12000 сомона, бо курси имрӯза гирем 78000 рубл мешавад. агар шумо харидор бошен гуфтагай соҳибуш арзон мекунем гуфтагай, мошина бинен бо савдои хуб дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумот пураша гирем бародаро, марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ваз 2106 дӯстони азиз, маладёжни кардагай спортивни, соли барои 1987, судишвариш бензини холияй, мошин фақат бензин кади гаштагай, объем моторш 1.6 литри простой, коробка передачаш механикай, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз. мошин ягон расход надорад, як сола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ. нархаш 25000 сомона, бо курси имрӯза гирем 163000 рубл мешавад. агар шумо харидор бошен дӯстон, рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумотша гирен, марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ваз 2107 дӯстони азиз, состояние беҳтарин, состояние вагони, соли барои 2011, судишвариш бензини холияй, мошин умуман газ задагӣ нестай, объем моторш 1.7 литра, коробка передачаш механикай, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро, ҳуҷҷат ва тонировкашам ҳаста. дигар маълумотша бо телефон гуфтаган. мошин дар душанбе қарор дорад. нархаш 45000 сомона, бо курси имрӯза гирем агар 294000 рубл мешавад. мошин варианти алиши ҳам дорад бародаро. агар мошини алиши дошта бошед, вариантро пешниҳод кунен, арзонам мекунем гуфтага, марҳамат. агар шумо харидор бошен,
метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ мо дӯстон ҳаста эваз 2107 гӯя таҳдига соли бароишаш 2003 сӯзишвориш газ бензин дорад, кор мекунад, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика, системаи мошин хубай, мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад бародаро, центрозамока, электропакет дорад, 1 сола ҳуҷҷат. мошин дар душанбе қарор дорад, нархаш 16000 сомона бо курси имза гирем 104000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад бародаро. агар шумо харидор бошен метавонед дигар маълумотша гирем дӯстон. агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона замин квартира дӯстон, дар имо ва дар васаи мо роӣ кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед дӯстон. ҳамин меҳнати мо барои шумо. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мерседес бенз C класс дӯстони азиз, объёми кардагӣ соли бароиш 1995 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем моториш 1.8 литр, коробка передачаш механика, ҳолати мошин беҳтар, мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, 9 моҳи дигар танировка дорад, хадаҳои нав кардагӣ, аккумулятори нав мондагӣ, балонош 4 та нав, мошин 100% ягон расход надорад гуфтагӣ соҳибуш. қарор дорад дар ноҳияи ёвон, нархаш 39000 сомона бо курси имза гирем 254000 рубл мешавад. нархи ахирон шуда гуфтага ягон опели арзон дошта бошен гуфтага алиш меша болоиш сум метавонед гуфтага бародаро. агар шумо хе вариант дошта бошен метавонед дигар маълумотша гирем дӯстон. мо наворма давом медиҳем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. опели астра f бародарон, хачибек, соли бароиш 1996 сӯзишвориш газ бензин дорад, кор мекунад, объем моториш 1.6 литр простой, коробкаш механика бародарон. мошин дар ҳолати хуби техникия, саксияниш созай, дигар маълумоти пурраша кадоми харидора гуфтага метиҳем. мошин дар душанбе қарор дорад, нархаш 29000 сомона бо курси имза гирем 189000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага арзон мешавад, савдо дар пеши капот гуфтага ба телефон савдо намешавад. хоҳиш кардаган кадоми харидор неста занг назанам беҳуда. агар шумо харидор бошед бародарон, рақамошон дар рӯи экрани шумо, занг назанед, дигар маълумотша гирен. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. дайвон некси дӯстони азиз, соли бароиш 1994 сӯзишвориш газа, ҷои бензин насосаш вайрона, хайхтон соз мекунен, кадомитон мехарен. объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика, ҳолати мошини хубай, мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, мошин дар ҳолати хуби техникаи бародаро. дигар маълумотша бо телефон гуфтага кадоми харидора. мошин дар шаҳри истаравшан қарор дорад, нархаш 11000 сомона бо курси имза гирем 70000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага бо арзон мекунем дӯстон. марҳамат, рақамошон дар рӯи экрани шумо, метавонед дигар маълумотша гиред. марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. дайво тико, соли бароиш 2004 сӯзишвориш газ бензин дорад, кор мекунад, объем моториш 1, коробка передачаш механика, ҳолати мошин хубай дӯстон. мошин фақат як камбудӣ дорад, мотор дуд мекунад гуфтага. хай агар шумо харидор бошен, нарх наво мекунед, хитон соз мекунед, тачита ягон кор мекунед. мошин дар душанбе қарор дорад, нархаш 7500 сомона бо курси имза гирем 49000 рубл мешавад. бо кадоми харидора гуфтага арзон мекунем гуфтага, дигар ҳамаҷош 100%. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон. тико арзона, агар шумо харидор бошен занг занед, дигар маълумотша гиред. нарх наво кунем гирем бародаро. мо наврма давом медиҳем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ мо дӯстон ҳаста Dive Velocity бародароне ки хоҳиш кардан системи беҳтарин шай. соли бароиш 2008 сӯзишвориш газ бензин дорад, кор мекунад, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика, ҳолаташ беҳтарин дӯстон, ҳолаташ қариб вагония, системиш беҳтарин, задагӣ пӯшидагӣ надорад, балонош навай, дигар маълумотша бо телефон гуфтагиян. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, нархаш 40000 сомона бо курси имза гирем 261000 рубл мешавад. хай мумкин бо арзон мекунад бародарон, яки варианти алишӣ дорад. ягон мерседесои сечка ягон намуд бошад, алиш мекунем гуфтага болоиш пул метиҳем. агар шумо хе мошин дошта бошед, алишӣ кардани бошен бародарон, рақамошон дар рӯи экрани шумо, дигар маълумотша гирен.
این بود 12 تا ماشینای فروشی ما تا ویدیو آینده دوستان. خدا نگهبان همه شما.